Салом, бинандаи гиромӣ. Хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ ман Мумин Аҳмадӣ тақдим мекунам. Имрӯз 26 сентябр аст. Нигоҳе ба чанд мавзӯи барнома. Зиндагии сокинони Ворух пас аз муноқишаи хунин ва тарсу нигаронии онҳо аз ояндаи номаълум дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон. Дар миёни маргу зиндагӣ Сулҳия дар шабе ба дунё омад, ки деҳаашон тирборон мешуд. Бо умеде ки ҷангро набинад, Сулҳия номаш ниҳоданд. Телефон кати бечора ҳамин духтуро худо умрашо баракатия як азобе ки таваллуд куну хоҳарам. Марги духтаре, ки ба хотири бадҳиҷобӣ боздошт шуда буд, хашми эронёнро ба бор овард. Ҳангоми саркӯби эътироз даҳҳо нафар кушта ва садҳо нафар захмӣ шуданд. Сокинони деҳаи Сомониён дар ҷамоати Чоркӯи Исфара ҳаммарз бо Бодканди Қирғизистон гуфтанд, ки имрӯз 26 сентябр бар асари зарбаи мушакӣ як нафар захмӣ шудааст. Хадамоти марзбонии Қирғизистон шаби 25 сентябр вазъро дар сарҳад бо Тоҷикистон мӯътадил арзёбӣ карда буд, вале дар бораи ҳодисаи рӯзи душанбе ҳанӯз чизе нагуфтааст. Се ҳамсӯҳбати Радиои Озодӣ дар деҳаи Сомониён гуфтанд, мушакҳо соати 10 рӯзи душанбе афтоданд. Яке аз онҳо гуфт, фарзанди омӯзгор Олимҷон Орипов захмӣ шуд ва ӯро ба шифохона бурданд. Ҳодиса пас аз он рӯй дод, ки Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 25 сентябр санади қатъи муноқишаро дар марз имзо карда, барои бардоштани 8 постгоҳи марзӣ аз ду тараф розӣ шуданд. Ва сокинони ҷамоати Ворух ҳаммарз бо Қирғизистон дар муноқиша на фақат шоҳиди ҷангу хисорот шуданд, балки чандин рӯз аз хона берун омада натавонистанд. Ҳоло низ мардум мегӯяд, бо тарсу бим аз байни деҳаи қирғизтаборон мегузаранд. Фарзон Муҳаммадӣ, хабарнигори Радиои Озодӣ, яке аз аввалин рӯзноманигоре буд, ки баъди муноқишаи маргбор ба ҷамоати Ворух сафар кард. Дар даромадгоҳи ҷамоати Ворух қарор дорам. Шоҳидон мегӯянд, рӯзи 16 сентябр муноқишаи мусаллаҳона байни низомиёни ду кишвар асосан дар ҳамин минтақа рух додааст. Оинаҳо ва деворҳои шикастаи хонаву мағозаҳои атрофи он далолат аз он ҳодиса мекунад. Роҳ аз деҳаи Хоҷаи Аълои ҷамоати Чоркӯҳ то ҷамоати Ворух ҳудудан 5 километр аст. Ҳарчанд дар рӯзи муноқиша ва баъди он расман роҳ байни деҳаи қирғизтабори Оқсой баста набуд, вале сокинон мегӯянд, барои эҳтиёти худу наздикон наметавонистанд аз ин роҳ гузаранд. Фароғат Ҷамшедова дар маҳаллае зиндагӣ мекунад, ки бо деҳаи қирғизтаборон ҳамсоя аст. Вай мегӯяд, чандин рӯз натавонист ба ҳавлияш биёяд, чунки атрофи хонаашро низомиёни ду ҷониб иҳота карда буданд. Як ҳафтааст, ки наомадиям. Вай, анму ҳамсояҳои гуфти шитиям, гуфтанд, ки ау девор равам, солдатон намонданд, даромаданд, ки надарояд, ҳолат вазмин гуфта. Ану ки ҳамин то бояд би тинҷ гуфту омада хабар гирам, гум инҷоҳо ҳама шикастагӣ буд, даре бинам гуфта инҷа мондагӣ якта ҷавон буд, оз дарнанда. Шикастагӣ ҷавони калони келин буд. Вай, овара ҳамин то баям дараре мондам ҷош бию. Бо ин даре нумаш ҳамта қолаб кард, қулпичи кушода мондам, ки як сарпаноҳ кард, худо хайрият. Болоҳоям бинам ҳама тирбору, худо нигаҳ дорад, агар ҳамунҷи бинам пурри тир. Асосан сокинони маҳаллаи тоҷикони ҷамоат осеб диданд. Сокинонаш хонаву дари худро гузошта, ба ҳавлии пайвандонаш гурехтаанд. Ман ҳамон хони поинада будам, тир парронишу ман мушоҳида кардам. Хони ман ҳамин хел зарар дид, ки ман ҳамин тамана шумо шоҳиди зинда, ман ҳамин шифро нест, тунукҳои задагӣ, таҷа хонумам тир гузаштагӣ. Ани ин хонавода гирехтанд, я баъди тирандоза гирехтанд. Шитан имкон набуд шитан. Дар муноқишаи ахири марзӣ дар маҳаллаи тоҷикони ҷамоати Ворух чандин ҳавлиҳое тахриб шудаву сӯхтаанд, ки соҳибонашон дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. Ин ҳавлиҳоро як ҷӯй ва ё як кӯча аз деҳаи қирғизтаборон ҷудо мекунад ва ба гуфтаи сокинони инҷо он рӯз ин минтақа қасдан мавриди ҳадаф қарор гирифтааст. Сокинон мегӯянд, чандин рӯз молу коло низ аз марказ ба ин минтақа намеомад ва одамон захираҳои худро истифода мекарданд. Ҳарчанд мақомот дар бораи кушташудагони ин минтақа расман иттилоъ намедиҳанд, ба гуфтаи шоҳидон ду нафар аз Ворух ба ҳалокат расиданд. Яке сокини маҳаллаи назди сарҳадӣ Пайрав Шоҳҳасанов ва дигари Муроҷон Юсуфов, сокини 58 сола ва корманди Вазорати корҳои дохилӣ будааст. Падарам Дар амони ҳамин деҳа кор мекарданд, сержант буд занишон. Рӯзи чоршанбе бори якум ки ҳамин нохушӣ сар зад, рафтагӣ буданд ҷои корба. Баъди ҳамон дига хона барнагаштанд. Рӯзи ҷумъа баъд аз обед ҳамеша фалокат рух дод. Аз ҳамин тарафи чапашон снайпер чиз задагӣ. Дар даргириҳои 14-17 сентябри имсол аз ду тараф даҳҳо нафар кушта ва захмӣ шуданд. Тоҷикистону Қирғизистон якдигарро ба таҷовузи низомӣ муттаҳам мекунанд. Муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ҷони даҳҳо нафарро рабуд. Дар шабе ки ба деҳаҳои марзӣ тир меборид ва дар миёни маргу зиндагӣ дар як хонаводаи сокини Чоркӯ тифл ба дунё омад. Ба хотире ки дигар ҷанг такрор нашавад, тифлро Сулҳия ном гузоштанд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар дар ин бора гузориш дорад. Ин тифл шаби 16 сентябр ба дунё омад. Шабе ки маҳаллаи Чашмасори ҷамоати Чоркӯ дар Исфара тирборон мешуд. Ӯро Сулҳия ном гузоштанд ба умеде ки дигар ҷангро набинад. Ҳамон шаб шишта будем, бехабар ҷанг дамдам хоҳарам занг зад ки ҳамихе вазъият безебу бетаваллуд мекардаги бефар мошина ҷонама хатар бимононда фарша данам бефар омадам ҳамиҷоба. Секин отишон пешопеш ра рафтан ки ягон ҷо назане ҷӯ буба назарояд гирифта бефар баниса бурдем. Баниси Найман ба бурдем, свет нест, як азоб. Ойнаёи баниса адиёла задем ки чироқча нашавад, миномёти гранатомёти аболо засос мо бехабар охир намедонем охир. Умуман ягон чиз намедонам. Хонаводаи Сулҳия мегӯянд ки он шаб дар таххона пинҳон шуданд ва умед доштанд тирандозӣ қатъ мешавад, вале то рӯзи 17 сентябр идома кард. Ин харобиҳо осори тирандозиҳои ҳамон шаб аст ки Сулҳия бо модараш ҷон ба саломат бурданд. Он рӯз на ҳар кас имкони аз деҳа берун шуданро дошт. Соат 9 шуд, буромда наметавонем буроем, тир парисос. Тир парисос тактаги девор чор неберее гирифта рафтем. Военниҳо ба ҳазор раҳмат, ҳаме ҳамин солдату военни ба ҳазор борҳо раҳмат ки ҳамонҳо чорта небери мана гирифта дани мошина ба тиққа кард, худама шаҳр ба бурда чорта неберам ки типа. Вазъият ганда безе буд, ҳамиха тир зад ки тактаги ҳамин чор небера ки тактаги девор чор гирифта ки ягон инсон нест. Муноқишаи рӯзи 14 то 17 сентябр дар марзи Тоҷикистон бо Қирғизистон риштаи умри даҳҳо нафарро бурид. Дар миёни садои мотам аз хонаводаҳои қурбониён гирияи Сулҳия умед ба зиндагиро дар ин хонавода бештар кардааст. Дар Эрон эътироз ва даргириҳо миёни тазоҳургарону нирӯҳои амниятӣ ба хотири марги Маҳсо Аминӣ шадидтар мешавад. Дар ин кишвар даҳҳо кас куштаву садҳо нафар захмӣ ва боздошт шуданд. Бархе аз вакилони амрикоӣ аз шуҷоату муборизаи занони эронӣ барои ҳифзи ҳуқуқи худ дар баробари бераҳмиҳо ситоиш карданд. Гузориши Садои Амрикоро Мирзонабӣ Холиқзод тақдим мекунад. Эътирозҳо дар 31 шаҳру вилояти Эрон идома доранд. Дар ин навор аз телефони ҳамроҳ дида мешавад ки полиси Эрон ба самти тазоҳургарон тир меандозад. Ҳодиса шаби чоршанбе рух додааст. Эътирозҳо рӯзи 16 сентябр баъди марги Маҳсо Аминии 22сола шурӯъ шуд. Ӯро барои нодуруст пӯшидани ҳиҷоб полис дастгир кард. Манбаъҳои расмӣ шумори кушташудаҳоро 41 нафар гуфтанд. Аммо ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд теъдоди онҳо бештар аст. Нед Прайс, сухангӯи Вазорати умури хориҷаи Амрико гуфт, зӯроварӣ як нишонаи ҷумҳурии мардсолори Эрон аст. Медонед, марги зани 22сола аз ҷониби полиси ахлоқ як намунаи он аст ки дар Эрон ҳуқуқи инсон аҳамият надорад ва занони эронӣ наметавонанд аз ҳуқуқи худ дар ҷомеа баҳра баранд. Ин бадон маъност ки шумо пулро на барои таъмини аҳолӣ, балки барои мусаллаҳ кардани гурӯҳҳое сарф мекунед ки амалҳои террористӣ анҷом медиҳанд. Ба нишони эътироз ба марги Маҳсо Аминӣ, занони иронӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое нашр карданд, ки дар он мӯи худро қайчӣ мезананд. Ин наворро Фоизи Афғон дар Твиттер нашр кардааст. Насиба Шамсоӣ, фаъоли ҳуқуқи зани иронӣ, дар назди консулгарии Ирон дар Истанбул бо шиори озодӣ мӯи худро бурид. Тибқи қонунҳои Ҷумҳурии Исломии Ирон, занон бояд дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мӯйҳои худро намоиш надиҳанд. Иброҳим Раисӣ, президенти Эрон, дар ҷаласаи Созмони Милали Муттаҳид гуфт, аз ҳуқуқи шаҳрвандони худ ҳимоя мекунад. Вале Роберт Менедес, вакили Маҷлиси намояндагони Амрико, мегӯяд: ин як воқеияти оддӣ аст. Маҳсо Аминӣ бояд зинда мемонд. Ягона сабаби марги ӯ шиканҷаи бераҳмонаи пулиси ба ном ахлоқ аст. Он гуна ки мебинем, саркӯб ва бераҳмиро ҳукумати Эрон алайҳи шаҳрвандони худ идома медиҳад. Сенатор Роб Портман изҳороти Ҷо Байденро дар маҷмаи Созмони Милали Муттаҳид шарҳ дод, ки гуфт дипломатия беҳтарин роҳи бархӯрд бо Теҳрон аст. Ба фикри ман, калиди аслӣ он аст, ки тамоми кишварҳои дигари озод бо мо ҳамроҳ шаванд. Бо ин роҳ на танҳо кишварҳои Ховари Миёна, ки аксарият аз вазъ дар Эрон, силоҳи ҳастаӣ ва паҳн кардани терроризм дар тамоми минтақа нигарон ҳастанд. Ҳама бояд муттаҳид шаванд. Дар ҳоли ҳозир таваҷҷӯҳи ҷаҳониён ба эътирозҳои Ирон, аз ҷумла дар Нью-Йорк, нигаронида шудааст. Эътирозҳое ки бар асари марги Маҳсо Аминӣ сар зад. Теҳрон мегӯяд, ӯ аз сактаи қалб фавтид, вале хонаводааш ба ин иддао бовар надоранд. Ва хабаре аз ҷануби Тоҷикистон. Дар ноҳияи Балҷувон пас аз солҳо истихроҷи нафтро дигарбора аз сар гирифтанд. Дар замони Шӯравӣ аз ин минтақа ҳазорон тонна нафту газ истихроҷ мекарданд. Ҳоло конҳои нафти гази Балҷувон дар кадом вазъ қарор доранд? Ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода ба Балҷувон сафар кард ва ин гузоришро таҳия намуд. Таҷҳизоти нафтбарорӣ дар Балҷувон дубора ба чархиш даромад, вале дар муқоиса ба даврони Шӯравӣ нафти кам истеҳсол мекунад. Дар ҳукумати Балҷувон мегӯянд, заминҳои минтақа аз нафту газ саршор аст. Ҳамзамон эътироф мекунанд, ки бо фановариҳои кӯҳнаву фарсуда нафткашӣ ва коркарди он мушкил аст. Солҳои Шӯравӣ буд, ки то баъзан камтар солҳои баъди истиқлолият ва интиқол мекард, лекин мутаассифона айни ҳол интиқол намекунад, интиқол нест. Нефт истеҳсол мекунад, ӯ талаботи зарурӣ нест. Ба чӣ хотир ки чоҳҳое ки буд, чоҳҳо истифода бурда гаштанд, баъзе чоҳҳоро аз дигар парма кардан дар кор аст, корбари дигар кардааст, технология кӯҳна шудааст. Ҳоло дар ин ноҳия Балҷувонгаз ва ширкати Ҳасан Компания ба коркарди нафту газ машғуланд. Балҷувонгаз идораи давлатист, Ҳасан Компания ширкати хусусист. Масъулини ҳукумат мегӯянд, баъди кам шудани газу нафт дар чоҳҳо, Ҳасан Компания аз молиёт 1 200 000 сомонӣ қарздор шудааст. Мутаассифона аз бефаъолиятиш ки ягон амалиёте надорад, аз ҳамин ҳисоб маблағ пардохт карданам имконият надорад. Ҳай наваки имкониятҳо шид, созишномаҳо шидагиай, нефту гази худмонқати аллакай пардохти андозаҳо сар шидагиай моҳи гузашта. Ба гуфтаи масъулон, онҳо дақиқ кардаанд, ки ҳоло ҳам дар Балҷувон газу нафти зиёде ҳаст. Захираи нефт ҳаст, захираи нефт ҳаст, захираи газ ҳаст. Фақат парма кардан, чуқуртар парма кардан зиёда аз 6000 метр, яъне 6 километр. Ноҳияи Балҷувон дар ҷануби Тоҷикистон ҷойгир аст ва минтақаи кӯҳист. Дар гузашта ноҳияи Ховалингу Восе ва Кӯлобро ба гази табиӣ таъмин мекард. Ҳоло ҳукумати Балҷувон бовар дорад, ки бо парма кардани чоҳҳову овардани фановариҳои муосир дубора нафту гази бештар мебароранду камбудии сӯзишвориро дар кишвар ҷуброн хоҳад кард. Вале маълум нест кай. Ва барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён расид. Хабару аксу видеоҳои бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Инстаграм, Телеграм ва Твиттери Радиои Озодӣ пайдо кунед. Ҳар лаҳза хабарҳои мо нав мешаванд ва ба саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ сар занед. Худо нигаҳдор.